Хай тараф шамоз я бор бинем кани. Ина эй, гӯш кун мара Судайс. Таба. Ози ин тарафа дидем, ин тараф. Ин тараф чиқири бадай. Ин тараф диромада намешавам. Ана кози ман мегӯм ки гӯш кун Судайс. Ин иҷара хай бирем уҷа шамия тамошо кунем. Ох ту бо моҳӣ гуфтеси, айҷа да ях мекунем охи. Во! Ин духтар кияй? Механди а? Ин воя би курташ сурх айку. Ин хича сурат гирифтеса, духтари хушрӯ будая. Э, мехоҳӣ ҳаваи янгат шава? Мара мехоҳуму? Э, биёя бирем кани. Э, гӯш кун, не, не, ту нара. Ту ҳамиҷада бестак, ман мерам дигар ки чихе дивижениш мекунам, фаҳмидӣ? Як ҳафта агар туғрӣ шава ку, қатим агар дивижени кина гапомо биғалта, ман ҳавае мегирим, янгат меша, фаҳмидӣ? Ҳамиҷада бе, фаҳмидӣ? Қарор бе. Бо дирня онари, фаҳмидӣ? Қарорак бе. Бишин ҳамиҷа бишин кани, бишин. Анахе бишин, тамом. Нигоҳ кун. Аката нигоҳ кун. Ассалому алайкум. Созе тинҷе? Меша раҳмат соз. Марам созум тинҷум. Ай дур дидум маъқул шиде да шумо омада яке. Дида баровар маъқул шиде ку? Маъқул шиде? Меган ку любовь с первой не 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 глаза. Глаза. Дидум баровар хидм ошиқ шидам баровар пештан омадам. Шумо омада маъқул шиде? Во. Диди охи намад. У бачатона? Не вай додар май додари кенҷаги май. Номиш Судайс. Судайс а? Номи хитон чия? Номи Дилшод. И қаному то хушрӯе. У гудакай хушрӯя кае. Оли ме вай ам маъқул кард шуморо гуфт агар ҳамин янга мешид гуфт. Бо ма айдурӣ дидим ман хиёлам шумо қати бачатоне. Не вай додар май кенҷаги ай гуфтум ку. Ха ха. Агар маъқул шидагӣ бошум шумо да очатону холимо роӣ мекунӣ? Оча очамо. Шумо роӣ мекаде нағз мешида? Ба ҷои шумо роӣ кунем, ман роӣ кунам. Не хай ки наёмад, ай мо баъд шумо роӣ кунем. Ҳамин гуфтум агар чӣ кунем, мо моҳи қапӣ омадем дар ҳамин хунукӣ. Ва, леки моҳиё дар ҳамин хунукӣ. Додарам и кияй? Ман намедонам и кияй. Чӣ хел намедонӣ? Ман тура мегӯм и кияй бача? Ман намедонам, ман дар ҳамин лави дарё омадам, сурат гирифта сабдум, 4 та 5 та ки мара омад ғам дод. Дивижени кард мара ҳамин бача. Дурӯғ мегӣ, худаш омад мара дивижени кард. Уна додарам шоҳид. Хаб кунад аз ман ҷаё. Дам. Худаш омад пеши ма охи ҳами озӣ неми худаш дивижени кард. Уна додарам. Дурӯғ нагӯ, ту давҷаи сураги будӣ ман даҷа. Хаб кунад аз ман ҷаё охи. Ман тура мегӯм ту кӣ? Чӣ ки ман инами ма кием ма? Ҳа? Чӣ ту кӣ? Ман тура мегӯм ту кӣ дар бари арӯси ма? Арӯстай. Арӯс ту ки бошад, арӯс ту ки бошад, меамирам. Марам нағз мебинам. Гӯш кун нағз пахса бимо ман тура мегӯм ту кӣ ҷа? Ма чӣ ки ма бародар даста бигӣ. Дар пеши як духтари бегона арӯси як мардак чӣ кор мекунӣ ту? Чӣ арӯс ки арӯс ту боша арӯси марам ҳастай. Арӯс ки ма бузбала не арӯси марам ҳастай. Ем на ким мекана курка қимата? Бес сарте? Ма да фарқи чи курка мекана мекана. Ма тура савол додастам ки дар пеши як духтари бегона арӯси ма чӣ мекоҳӣ ту? Ту кӣ? Чӣ арӯс ту бегона ба чӣ ту оли чи дам дам бум. Ту медонӣ ма ба чӣ кием ози бестак? Ту медонӣ ма ба чӣ кием айси бестак? На тарс ман ҷаё. Э додар я чӣ механдонӣ? Ба чӣ киюм, ба чӣ киюм? Ма да фарқи чи ки ту ба чӣ ки, ба чӣ ки нестӣ? Ба чӣ ки будата? Бра, аёчат пурс. Рафтем арӯсҷони ман. Э муҳайё, э муҳайё боши. Исфандиёр чӣ хандо ядигаримон маъқулаймон а? Хандом зурая? Зурая. Э боши, э муҳайё, э муҳайё. Муҳайё. Лабай. Мегӯм ма тура нагирам. Барои чӣ? Чӣ ба ту мара намегирифтаӣ? И 5 соли гаштагиҳои ман қати ту, и қа ошиқиҳо, и қа любовҳои кардагиҳои ман, и қа ждатҳои ман куҷо мешава? Хаяк як шӯхи зимистона кардем. Ваҳ, дилам дар замин заде, қариб ки бовар кунам. Дил тақаб? Дил ман ақаб не ки ҳам қа шӯхиҳои хунук ки дорӣ ки Исфандиёр. Гапот хунук, чеҳрат хунук, шӯхиётам хунук, жемпират ирӯз тунук. Э хаб ки чандак. Хуб мекунам, ҳундук. Пешдро индук. Ина бо чӣ нигоҳ дорӣ мара нигоҳ накун, ман худам ба як азола гира кардастам. Бо мара нигоҳ надора, и нигоҳ дора охи, нигоҳ дора. Ами хамегум ки гира накунам, бо гира меояд. Чӣ хел кунам? Ина бо гирам омада, ина бо гира мекунам. Ина ака ака. Ҳеҷ ка дилбардорӣ намекунам. Ягон касе ана нигоҳ кар. Ё бача, раби тарафи худмон нигоҳ карда гиря кардеста, барои чӣ боша? Э вай гиря дора ё хандидеста? Ман хандаву гиряша намедонам, ҳамин худмона мебинда, рӯша исмига гиря мекунад, бо мепӯшонам механда. Бечора, э вай гиря дора, ва ғаз карда гиря кардеста. Гиря кардеста? Э пеш рафта рафта буда. Ку биё буфаҳмем чӣ гап шуда бошад. Чо кардӣ додарҷон? Э бача. Не, ҳами мардак бура, ҳами айрӯи одоб одам одам. Чӣ корот кардай? Чӣ нола дорӣ додарҷон? Ман бачи безебам, апа, хола, тағоӣ. Бачи безебам. Не, бачи зури. Ҳала ман я одама наҷот додам, я духтари хушрӯро наҷот додум. Ака, тағоӣ, амакӣ. Хай холаҷон, апаҷон. Гӯш кунеда, я духтари хушрӯро наҷот додум, ай об буровардам. Ҳами акаш ам қиззад маки ина, ина чашма зид чиё кард. Барои чӣ ҳами ман бачи гандаим, ай об буровардам, мегум апаҷон, кар боши хола. Ин ноадолатиро бия. И чӣ хел ноодамӣ шида и замоная би. Наход ту одама бизани. Бечора, ноодамӣ карда ире. Ноодамӣ апа, ноодамӣ апа. Нахо ай об бурори, ай об бурори бо бизанад, одам одамгарида туғри мегира. Э, я бор мара гӯш кунед додарҷон. Ту духтараки хушрӯе ки гуфтаси, ай кадом дарё бировардӣ даи хунуки зимистон? Ай дарё набировардам. Ба ай куҷо бировардӣ? Ай ҳамун ваннаи хонашон.